бурҷи Анушервон чӣ қадр зебо аст ин ном ва ин бино худаш. Мана бинои бурҷи Анушервон дар маркази шаҳр ва дар ин тараф дорем стадиони Спартак, варзишгоҳи Спартак ва айнан дар ҳамин биное ки дар пушти бурҷи Анушервон ҷойгир аст, дар 16-ум ошиёна мо ба шумо як сехонагиро пешниҳод карданем бо масоҳати 111 метри мураббаъ ва ана ин мебошад майдончаи бозии кӯдаконаш ва дар ин тараф тирезаҳои он хона доранд манзараи таваллудхонаи рақами 1-ро ва донишгоҳи Славяниро. Меравем ба дарун ба шумо нишон медиҳем ба шумо. ҳозир мо ба шумо ҳамон сехонагиро пешниҳод карданем ки чӣ хеле қайд кардем дар 16-ум ошиёнаи бинои 16 ошиёнагӣ, бинои навсоз дар пушти бурҷи Анушервон. Ана ин коридораш мебошад. Дар ҳар як коридор, яъне ошиёна 6 то хона ҷойгир аст ва ворид мешавем ба ин хона, ба коридори ин хона, даромадгоҳи ин хона. Бинед ки даромадгоҳи васеъи кушоде ҳам дорад ва таъмираш нав мебошад. Ва ҳозир меравем ба хонаҳо, ба якояки ин хонаҳо ва шумо нишон медиҳем. Ана ин яке аз хонаҳои хобаш ва бояд қайд кард ки ҳар як хона тиреза дорад ки ба сӯи донишгоҳи Славянӣ мебарояд. нигоҳ мекунад хонаҳо кондитсионер насб кардагӣ ва таъмирашон нав мебошад. ин хона оиди лоиҳа духонагӣ будагӣ ва ин ошхонаро ба ин ҷо баровардан ва табдил додан ба сехонагӣ 111 квадрат дар 16-ум ошиёна. Обу барқаш доимӣ, ҳуҷҷаташ шартнома мебошад ва айни замон интизор аст ки ба наздикӣ техпаспорт низ ҳам шавад ва одамон дар омада зиндагӣ карда истоданд. Ва дар ин тараф дорем мо ҷои насби кондитсионер. Лифтҳояш доимӣ кор мекунанд. 2 то лифт дорад, доимӣ кор мекунанд. Нархаш 1 миллиону 643 ҳазор сомон. боз каме муомила ҳам дорад. ва медароем ба меҳмонхона. Бинед ки меҳмонхона низ ҳам тиреза дорад. ҳар як хонааш тиреза дорад. ва дар охир мо ба шумо нишон медиҳем аз ошхонаи ин хона. мана ин мебошад ошхонааш. инҷо мебел, яъне кухонни гарнитура, ҷои хӯрокпазӣ ва дар ин тараф 2 то ҷои ҳамом дорем. ҳозир мо ба шумо нишон медиҳем. Якташ душ мебошад. ворид мешавем. мана инҷо бинед ҷои душ ва туалет ва дар ин ҷо як ҷои туалет ва ҷои таҳорат низ ҳам ҳаст. ҷои душ низ ҳам ҳаст. 1 миллиону 643 ҳазор сомон. боз муомила дорад. марҳамат, касони хоҳишманданд муроҷиат кунед ба рақамҳои зерин. маълумоти муфассалро ба шумо медиҳем.